Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Тюмень. Абдумалик, шумо чӣ ҳол доред? Чӣ хел аст ғарибиҳо? Шукри Худо, ҳамаш нағз. Камакам монда, чор пара доштем. Хайр, ҳамаш нағз. Ягон камбудӣ нест? Не, не, ҳамаш, шукри Худо, на 100%. Бо шумо дар бораи махсусиятҳои таҳсил дар хориҷи кишвар суҳбат мекунем. Яъне чӣ муҳимият, чӣ аҳамият дорад, ки як ҷавони тоҷик бояд дар хориҷи кишвар таҳсил кунад. Лекин пеш аз ин як саволи махсус дорам ман барои шумо. Шумо ду карат гирандаи стипендияи президентӣ будед. Бале, дар синфи ду соли охир, дар синфи 10-ум ва синфи 11-ум будам. Савол ҳамин, ки аз ҳамин ду соле, ки шумо стипендия гирифтед, ягон чизе харидед барои худатон ё ки барои, намедонам, ягон тӯҳфа барои ягон каси дигар, ки ҳамон то ҳол монда бошад ва ин нишона аз ҳамин пули стипендия бошад? Ҳамин гуна корро кардед? Албатта, албатта. Аз ҳама беҳтарин чизе, ки, хайр, барои худам гирифтам, бо розигии, албатта, волидонам, ин ба худам телефони мобилӣ, ба ҳама баҳо доступно, ва чор китоб, се китоб, чор, се китоб. Кадом китобҳо буданд? Китобҳо бисёр финансовая грамотность и ҳисоби экономика, ҳамин хел. Ба қисмати асосии барнома мегзарем. Яъне чӣ сабаб шуд, ки шумо махсус Русияро интихоб кардед ва ҳозир дар Русия таҳсил? Сабаби ягон ҷиддӣ он қадар вай ҳам надорад, вале ман аз хурдӣ мехостам дар шӯъбаи ҳамин ҳуқуқшиносӣ ва ё касби юридикӣ таҳсил намоям ва дар Тоҷикистон ба ин касб насупоридам, вале дар синфи 10-ум, 11-ум буданам хостам аллакай дар ду соҳа таҳсил кунам, ҳам дар соҳаи экономика, иқтисодиёт бошад ва ҳам дар соҳаи информатика. Ва ҳамин тариқ шуд, ки дар ҳар як сомонаҳои иҷтимоӣ ба ҳамин дигар давлатҳо ҳам рафт хондан линк меҷустам. Ҳамин тариқ шуд, ки аз Тюмен ба ман ягон хел ин ман маҳз Тюменро интихоб кардам ва ё маҳз Русияро интихоб кардам, ин хел нест. Хайр, Тюменро ёфтам, хайр, фиристондам заявкаҳоро, ҳамаашро дар дараҷаи аввал пур кардем, фиристондам. Хайр, дурӯғ намегӯям, Тюмен, Донишгоҳи давлатии Тюмен ҳамин якумин донишгоҳе, ки ба ман аз он тараф ҳисоби взаимоотношения ҳисоби ба ман ответ дод, ҷавоб доданд. Ҳамин тариқ, мисли дигар донишгоҳҳое, ки ман бо ба мисоли Тюмень заявка ирсол кардам, онҳо, хайр, дер ҷавоб доданд, лекин ҳамин Тюмен маро дар як робита нигаҳ дошт, то ба Тюмен дохил шудам. Ҳозир шумо якум курс ҳастед? Бале. Дарсҳо душвор нестанд? Не, чуноне ки якум курсам, дар ду соҳа таҳсил карда истодам, ҳам дар соҳаи менеҷмент ва ҳам дар соҳаи юридикӣ, судебная прокурорская деятельность. Ин чӣ хел мешавад, дар ду соҳа як якбора таҳсил кардан? Дар донишгоҳи мо ҳамин хел образовательная программа бо ном «Капитаны». Ин дар Русия, дар баъзе регионҳои Русия фаъолият мекунад ва ҳамчун дополнительное образование дар ҳаёти донишгоҳ рол мебозад. Шумо яъне дипломи ҳуқуқшиносӣ мегиред? Бале. Ва аз он касби дигарӣ чӣ мегиред? Сертификат? Аз ин касби дигарӣ низ не, диплом, диплом бакалавр. Ин дарс ба ин дарс Ки асосан соҳаҳо хеле аз якдигар фарқ мекунанд, халал намерасонанд? Не, бисёр ҳамин саволро ман дар семестри якум ҳам ба худам медодам. Хеле душвор буд. Асосан дар моҳҳои дуюми хониш, ки ҳамаи фанҳо сар мешуданд, баъд корҳо бисёр мешуданд. Ба болои ин ҳам аз ин тараф, ҳам аз он тараф вазифаҳои мушаххас ба ҳамин худ соҳа бисёр мешуд. Хайр, не, душвор нестанд. Агар ки кӯшиш кунию ҳамаашро дар вақташ иҷро кунӣ, хайр, ҳамааш наст. Муносибат бо як ҷавони тоҷик чӣ хел аст дар Русия ҳозир? Бад не, ягон таҳқиқ ё ягон чизро ман то ҳол нашунидам. Баръакс, баъзе аз омӯзгорони ҳамин донишгоҳамон мегӯянд, чӣ хел ҳайратовар, ки аз дигар давлат ба ҳисоби бюҷет омада дар давлати мо таҳсил мекунад. Ҳатто дар ҳамин ҷо истода довталабони мо дохил шуда наметавонанд. Хобгоҳ ва таҳсил, умуман маблағи донишгоҳ бепул аст, на? Бале, хобгоҳ пулакӣ аст. Ин чанд рубл аст моҳона? Хобгоҳ 2300 рубл. Стипендия чӣ қадар аст? Стипендия 2850 рубл. Қариб хобгоҳ, ҳа? Қариб хобгоҳ, бале. Барои зиндагиро пеш бурдан чӣ кор мекунед? Хайр, то тамом шудани семестри якум аз тарафи волидонам хайр дастгирӣ буд. Хайр, то ҳол ҳаст. Ҳаст, лекин баъд аз семестри якум, ки дар ин ҷо як моҳ мо таътили зимистона доштем, хуб, ҳамаи сессияҳоро маҳкам кардем. Таътили зимистона доштем, худ дар хона нишастан як ба ҷавонписар ин як эҳсосоти нолоиқ буд донистам. Баъд ҳозир шукри Аллоҳ кор мекунам. Дар куҷо кор мекунед ва чӣ кор? Хайр, дар KFC кор мекунам. Общепит, хӯроки тезтайёр. Ба ҳайси, как, чӣ хел гӯям, панировщик, там изготовление. Фаҳмидам, фаҳмидам. Маош чӣ қадар? Соз аст, охи мерасад? Бале, маош аз ҳисоби чӣ қадаре ки кор кунед, ҳамин қадар маоштон бисёртар аст. Хайр, ман бисёртар дар рӯзона мехонаму, хайр, шабона то ними шабона кор мекунам. Дар хобгоҳ чӣ қадар бо киҳо меистед? Намояндагони кадом давлат? Дар хобгоҳ намояндагони Қазоқистон, Ӯзбекистон, хайр, аз Тоҷикистон бисёр ҳамзистон дорам. Боз Китай, Чин. Ягон маротиба оши тоҷикӣ кардед барои онҳо як лаззат баранд? Кардед? Бале, кардам, бале, кардам, ва вале на он қадар ман маҳорати ошпазӣ на он қадар аъло дорам. Хайр, кардам. Ман дар ҳуҷраамон бо як писари қазоқ мешинем. Ман барои ӯ кардам ва он ҳам барои ман оши қазоқӣ пухт. Тамоман фарқ мекунад ва ба ӯ баръакс аз они мо мақбултар гашт. Яъне шумо ош пухта метавонистед? Бале. Ба ҳамине ки шумо дар KFC кор мекунед, падар модар чӣ фикр доранд? Яъне намегӯянд, ки кор накун? Падару модарам аз аввал зид буданд ва то ҳол зиданд. Шумо барои он кор мекунед, ки хайр, барои эҳтиёҷоти худро, ну, ақаллан бошад ҳам, ну, фоизи камтаринашро. Ин кор дуруст аст, ин кор дуруст аст. Хуб, масъалаи дарсҳо чӣ мушкилӣ доред? Яъне шумо ки якум курс ҳастед, аниқ мушкилӣ ҳаст, барое ки якум курсҳо дар Тоҷикистон худамон душворӣ доранд. Шумо чӣ душворӣ доред? Душворӣ асосан дар забон намебинам, чун нисбат ба дигар ҳамкурсҳою аз дигар давлат омада дар ин ҷо таҳсил мекардагиҳо, хайр, забони русӣ дар дараҷаи нисбат ба онҳо хуб медонам. Мушкилӣ дар он буд, ки мин як фан доштем, аз ҳисоби ҳамон фан бисёр мушкилӣ пеш омад. Хай, ҳамон як статьяро гирифта мо анализ кардан мо дар кор буд, ҳамон як статья, научная статья, ҳамон як научная статья анализировать карда, ҳафт подпункт менавистем ҳамон. Ана ҳамин камтар душвор буд. Шумо соҳаеро ҳозир интихоб кардед, дар соҳае таҳсил доред, ки яъне ҳуқуқшиносӣ дар Тоҷикистон ҳам яке аз ихтисосҳои бисёр серхаридор аст ва ҳамзамон бисёр маблағи шартномааш гарон аст ва бозори меҳнат ҳар сол ҳуқуқшиносҳои бисёр мебуранд. Шумо фикр доред, ки дар баробари ҳамин қадар кадрҳое, ки мебароянд, рақобатпазиред, яъне метавонед кор ёфта? Бале. Чӣ сабаб аст, ки шумо яъне бовар доред? Хайр, хуб мегӯем, аввалан инсон бояд ба худаш боварӣ дошта бошад. Чуноне ки як самтро интихоб кардӣ, бояд ба ҳамон самт, ба ҳамон мақсад бояд устувор қадам занӣ. Аввал ба худам боварӣ дорам, баъд фикр мекунам, ки донишу малакае, ки меомӯзам, ҳатман як самараи нек хоҳад овард. Мақсад, ки шумо ҳозир ҳуқуқшиносиро дар Русия мехонед? Бале. Корро дар Тоҷикистон карданед баъди таҳсил? Росте, дар ин мавзӯъ ҳоло ман на худам фикр кардам ва на бо волидонам маслиҳат кардам. Чуноне ки ман медонам, ман бояд 5 сол таҳсил кунам ва мехоҳам дар шӯъбаи аспирантура таҳсили худро идома диҳам. Дар ҳамин донишгоҳ ё ки донишгоҳи иваз? Дар ҳамин донишгоҳ. Он фикре, ки доштед аввал дар Тоҷикистон, ки ман меравам дар Русия таҳсил мекунам, яъне фикрҳои хуб, ҳамон фикрҳо бароварда шуданд? Яъне шумо дар ҳақиқат ҳозир розӣ ҳастед аз таҳсилатон дар Русия? Бале, розӣ ҳастам, албатта розиам, аммо чуноне ки дар Тоҷикистон низ ҳамчун як фаъолияти худро дар соҳаи волонтёрӣ пеш бурда будам, бисёр ну бисёр ёд мекунам Тоҷикистонро, ки агар дар ҳамин хел возможность бошад, ки ҳам дар ин ҷо таҳсил кунӣ, ҳам дар он ҷо. Чанд моҳ шуд дар Тоҷикистон нестед? 8 моҳ. Аллакай ёд кардед? Бале, албатта. Кай омаданед? Хайр, дар таътили тобистона, иншоалло. Аз ҳама зиёд киро ёд кардед? Аз ҳама зиёд, дурӯғ нашавад, ҷиянамро ёд кардам. Хоҳ нохоҳ шумо ҳозир ғарибед, яъне дуред. Бале, албатта. Ҳамин ҳисси ғарибӣ, дур будан сахт душвор аст. Бе гиря, бе гиря. Гиря дар Дар баъзе вақтҳо ҳам, дар баъзе вақтҳо ҳам, бале, чӣ бане, ғариб будан низ як ну вақте мешавад, ки тамоман аз ёд мебарояд ғариб буданат. Ба як кор дода мешавӣ, ба як дарс дода мешавӣ, тӯли як чанд соат дар ҳамон ҷо мешинӣ, кор мекунӣ, дода мешавад, вале вақте ки меоӣ, хай, як Оҳи ором мекашиву фикр мекунӣ, албатта, ин душвор аст. Мо медонем, ки вақте ки як ҳамватани худамон, умуман як ҷавони тоҷик дар донишгоҳи, дар дилхоҳ донишгоҳҳои худамон мехонад, рӯзе мешавад, ҳатто ҳафтае мешавад, ки дарс тайёр намекунад. Яъне мешавад, ки ҳамин саҳар мехезад, бетайёрӣ меравад дарс ва мешинад ҳамон дарсда. Ҳамин гуна ҳолат дар Русия дар шумо мешавад? Не, рост гап. Хай, ягон ҳолат дар ҳоло дар ман ҳамин хел нашудааст, ки ман бе ягон тайёрӣ, чуноне ки ман донишҷӯи аз дигар давлат омада таҳсил мекунам, хело ҳаяҷоновар аст, ки яке пурсад, яке мепурсида бошад, лекин талаботаш, чуноне ки донистем, сахт аст. Барои ҳамин ягон бор ҳатто ба лексияҳое ки тамом, ҳамто лекционные занятие ки мешавад, ман ҳамон ва ё ки файле ки мефиристад ба мо, ман аз рӯи ҳамон, хайр, ақаллан бошад ҳам як-ду бор мехонам, ки дар бораи чӣ гап мезанад, хайр, тасаввурот пайдо кунам. Рост, Донишгоҳи давлатии Тюмен яке аз донишгоҳҳое аст, ки донишҷӯёни тоҷик хеле зиёданд ва шумо якум нафаре нестед, ки мо суҳбат дорем аз ҳамин донишгоҳ. Умуман, як фазои тоҷикона дорад, ба қавле. Муносибати шумо бо дигар ҳамватанон чӣ қадр аст? Хеле хуб аст. Пайваста суҳбат мекунем, мешинем, таҳти як садои мусиқии миллии худамон гап мезанем. Хӯрок мепазед, рақс мекунед, намхела? Бале, кай зиёд нашуд, аз тарафи ҳамин ҷавонони лаёқатманди тоҷике, ки дар Тюмен аллакай солҳои зиёд ҳаёту фаъолият доранд, мехонанд, таҳсил мекунанд, Союз таджикской молодёжи, як организатсияе, ки ҳамин культура, забон, фарҳанги ҳамин тоҷикҳоро пеш мебарад, ҳамин хеле як организатсия сохтанд. Мо ҳоло дар он ҷо бо бисёр тоҷик, ҷавонписару ҷавондухтарони тоҷик ҳамсӯҳбат гаштем. Боз, как, чӣ хел гӯям, моро боз якҷоятар кард ҳамин союзе. Муттаҳидтар кард, бале. Муттаҳидтар кард. Шумо якум курс ҳастед. Онҳое ки тоҷиконро дар назар дорам, ки аз шумо чанд сол калонанд, нофаҳмиҳои шуморо мегӯянд? Ман агар ягон камбудӣ, ягон мушкилӣ шавад, ба шумо ёрдам мекунанд? Бале, албатта. Яъне шумо ҳам муроҷиат мекунед беибоҳа? Не, муроҷиат мекунем, албатта. Аз ҳама вақти душворе ки буд, ин ҳамон нав омадани мо буд. Нав омада то як донистани, до того как мы адаптировались, хеле душвор буд. Хобгоҳ аз донишгоҳ чӣ қадар роҳ аст? Хай, пиёда равед, 40 дақиқа, агар автобус шинед, 25 дақиқа. Шояд ҳамин барномаи моро падару модари шумо тамошо кунанд, ҳамон ҷияни дӯстдори шумо тамошо кунанд. Ба онҳо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ба ҷуз оне ки ман шуморо ёд кардам, боз чӣ гуфтанӣ? Хайр, боз чӣ гуфтаниям? Дӯсташон медорам, асосан ҷиянамро. Пазмони дидор ҳастам. Рӯзҳо, ҳафтаҳо мешуморам, ки моҳ июл шавад. Мешавад, мешавад. Муҳим ки шумо сахт сахт мехонед. Бале, сессияҳоро маҳкам кунем, муҳимаш ҳамин аст, баъд ҳамаш осон мешавад. Дар семестре ки якум тамом шуд, аз ягон фан қарздор намондед? Не, аз ягон фан қарздор ҳам намондам, баҳои манфӣ ҳам нагирифтам. Ҳамаш хуб аст, ҳамашро маҳкам кардем. Муҳимам ҳамин аст. Вақте ки аз якум қарздор намондӣ, дигарош мераванд. Аз якум қарздор мондӣ, дигар қарз шидан мегирад. Саволи охир: шумо вақте ки Аз ин ҷа рафтед, хоҳ нохоҳ, умеди мо зиёдтар мешавад ба шумо. Ҳозир агар шумо дар Донишгоҳи миллӣ таҳсил мекардед, намедонам, дар донишгоҳи Хоруғ ё донишгоҳи Хуҷанд таҳсил мекардед, мо аз шумо умед доштем, лекин вай умед як меъёри худаш. Лекин вақте шумо берун аз ватан меравед ва он ҷо Тоҷикистонро муаррифӣ мекунед, мегӯед: «Ман сахт мехонам, меравам, мутахассиси хуб шуда», яъне умеди мо хеле зиёд мешавад. Ҳамин умеди моро шумо чӣ хел бароварда мекунед? Яъне пас аз таҳсил дар ин ҷа кор мекунед, дар мо худам кор мекунед? Албатта, албатта, кор мекунам. Ман аз аввал мегуфтам, ки ягон як мутахассисе, ки ягон соҳае, ки ҳоло ман дар Тоҷикистон мушоҳида накардаам ё ки надидам, ё аз сабаби он ки ман худ дар шаҳраки дурдаст зисту зиндагӣ дорам, хабар надорам, ҳаминро меомӯзаму дар ҳамон зодгоҳи худ, дар шаҳри Исфара, махсусан дар шаҳраки худамон, ҳамин соҳаро пеш мебарам. Албатта, ман дар ин ҷо дониста аллакай чизҳои навро омӯхтам, ки ҳоло дар ҳамон зодгоҳи ман нест. Албатта, ман дар бисёр соҳаҳо проектҳо гирифта будам, лекин ҳамон мавзӯъҳое, ки ҳоло ман дар ин ҷо, дар ин соҳаи дуюме, ки таҳсил карда истодаам, хонда истодаам, дар он ҷо ман надида будам. Албатта, ният дорам. Ҳоло бошад, ки ман дар курси якум хонда истода бошам ҳам, аммо ният дорам, ки ҳамин чӣ хеле ки ман дар ин ҷо омӯхта истодаам, донише ки, донишу илме ки дар ин ҷо мегирам, албатта, дар он ҷо рафта, ҳамчун як чуноне ки ҷавонони мо низ аз ин донишҳо баҳравар шаванд. Дуруст, 100%. Бисёр ниятҳои нек. Шумо ҳозир дар ду соҳа таҳсил доред ва аз рӯи кадомаш ба дар Тоҷикистон кор? Ман албатта, чуноне ки мо аллакай фаҳмидем, соҳаи ҳуқуқшиносӣ, дар ин ҷо ман фақат кодексу конститутсияю ҳамаи Русияро омӯхта истодаам. Агар ки ман соҳаи аспирантураро дар Тоҷикистон таҳсил намоям, албатта, дар соҳаи ҳуқуқшиносӣ низ кор фаъолият мекунам. Соҳаи алоҳидаатон чӣ? Соҳаи алоҳидаам ин асосан менеҷмент ва ведение бизнеса аст, предпринимательство. Албатта, аз ин соҳаро ман ҳамчун соҳаи омӯзишӣ мехоҳам дар Тоҷикистон сайқал диҳам. Ва мешавад. Ҳамааш аз ҳамун идея ҳаст, идея ҳаст ва кӯшиш ҳаст. Ва шумо оғоз гуфтед, ки ман баъзан чизҳоеро фаҳмидам, ки то ҳол намедонистам ва шояд барои шаҳраки ман чизҳои нав бошанд. Албатта, умед аст, ки ҳамон бовариҳои моро шумо бароварда мекунед. Барои суҳбати хуб ҳазор раҳмат. Мо ба шумо барори таҳсил мехоҳем. Сахт, сахти сахт бихонед. Ҳамаш, яъне ҳамаш аз пеш аст. Бале, ташаккури зиёд, ки шумо ҳам маро даъват кардед. Саломи худро ба тамоми тоҷикистониён мерасонам ва паноҳашон ба Худо. Саломат бошед, эҳтиёт кунед. Саломат бошед. Барори кор, майлаш. Барори кор.